воқеае ки дар масҷид дар намози ҷумъа ва дар рӯзи ҷумъа содир шуда буд ва ин мард чунин нақл мекунад. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. аз шумо хоҳиш мекунам ба маънои қиссаи мо гӯш диҳед. агар малол набошад дар зери видео лайк гузоред то ин ки дигарро ҳам бохабар шаванд. иншоалло ба фоидаи мо ва шумо ҳаст. чӯпоне ки ҷаннатро дида буд ва ин муъҷизаи худовандро бубинед. мегӯянд як чӯпоне буд. ӯ ба ҳеҷ гуна савод соҳиб набуд. ҳатто намоз ҳам намехонд. рӯзе аз рӯзҳо тасмим гирифт то саҷда бар худо биёрад ва намоз бихонад. аммо намедонист ки намозро чӣ хел мехонанд ва фикр мекард чӣ гуна ёд гирам. гуфта ба шаҳр омад. рӯзи ҷумъа буд, яъне рӯзи муборак ва рӯзи сайиди ҷумъа буд. аз як марде ки дар назди масҷид буд аз ӯ пурсид: хондани намозро ёд гирам мешавад? зеро ман боре намоз нахондаам ва чӣ гуна хондани намозро ҳам намедонам, гуфт. ва ӯ марде ки суханони чӯпонро шунид, худаш як марди солеҳу меҳрабон будааст ва ба чӯпон дар бораи фазилатҳои намози ҷумъа ва рӯзи ҷумъаро нақл кард ва бо ҳамроҳи чӯпон бозор рафта либосҳои нав гирифтанд. ин мард чӯпонро ба сартарошхона бурд. мӯи сарашро бо меъёраш пас кард. баъдан ба хонааш бурду ба чӯпон гуфт: акнун ба ҳаммом даро ва ғусл бикун то худро пок кунӣ. чӯпон ғусл кард ва бо ин марди солеҳ ба намози ҷумъа рафтанд. ин мард ба чӯпон хондани намозро ёд дод. гуфт: ҳозир бо ҳамроҳи ҳама ба рукӯъ ва бар суҷуд рафтан гиред. баъд аз намоз худам шуморо ба хона бурда намоз хонданро ёд медиҳам. намозро шурӯъ карданд. чӯпон бо ҳамроҳи ҷамоат намозро шурӯъ кард. дар охирон ракъат вақте ҳама аз саҷда сар бардоштанд, аммо чӯпон сари худро аз саҷда набардошт. ҳама намозро хонда шиданд ва ин мард чӯпонро бо дасташ тела кард. гуфт: саратро аз саҷда бардор. акнун чӯпон бошад мегӯяд. сарашро бардошта ба ин мард гуфтааст: шумо доимо дар вақти саратонро ба замин гузоштан ҷаннатро ва боғҳои зебои ҷаннатро медидаед. да ман ҳам каме тамошо кунам чӣ мешавад, гуфта ҷавоб додааст. дӯстони азиз, яъне мақсад аз ин қисса ин аст ки албатта беҳтарин кори бандагӣ ин саҷда бар худованд овардан аст.